ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак мо бо шумо имрӯз дарси навро оғоз мекунем. Дар ин дарс мо бо шумо 10 луғатро бо мисолҳо мебинем ва меомӯзем. Пеш аз оғоз кардани дарс ба шумо эълон кардани ҳастам, мо курси нави 6-моҳаи забони русиро оғоз кардем. Агар ки шумо хоҳед ки забони русиро дар хонатон шишта омӯзед, ба ҳамин номерҳо ба телеграми мо муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз ҳамунҷа метавонед гиред. Агар ки шумо хоҳед забони англисиро омӯзед, ба ҳамин номерҳо ба телеграми инкишоф муроҷиат кунед. Онҳо низ курси онлайни забони англисӣ дорад. Шумо метавонед дар муддати 6 моҳ забони англисиро низ омӯзед. Анакнун дарси имрӯзамонро оғоз мекунем. Аввалин луғате ки мо бо шумо меомӯзем ин феъл ҳаст. феъли мешад. Мешад ду маъно дорад. Омехта кардан, яъне аралаш кардан тарзи кӯчагиш ва халал расондан. Мисол: моя спина мешала мне играть в теннис. Яъни моя спина мешала мне играть в теннис. Яъни миёни ман ба теннис бозӣ кардан халал расонд. Барои чӣ мешала шуд? Барои он ки дар инҷа спина женский род аст. Ба ҳамин хотирам моя спина мешала мне играть в теннис шуд. Дуюм луғате ки мо бо шумо имрӯз меомӯзем ин есть. Есть ду маъно дорад. Есть ин ҳаст ва феъл бошад, агар феъл шуда биёяд, агар ин хӯрдан мешавад. Мисол: у меня есть идея. Ман идея дорам. У меня есть идея. Агар ки феъл шуда биёяд, агар мисол хӯрдан мешавад ва мисол оварданӣ бошем: я хочу есть. Я хочу есть. Ман хӯрдан мехоҳам. ё ки агар дар замонҳо табдил диҳем, агар я не ем торт. Я не ем торт. Ман торт намехӯрам. Я не ем торт. Яъни ин феъл аст ва дар замонҳо албатта табдил меёбад. Сеюм луғате ки мо бо шумо имрӯз меомӯзем ин низ феъл ҳаст. Ин учиться. Учиться таҳсил кардан, омӯхтан, ёд гирифтан. Например: я учусь в школе. Я учусь в школе. Ман дар мактаб таҳсил мекунам. ё ки мисоли дигар: я хочу, чтобы он хорошо учился. Я хочу, чтобы он хорошо учился. Ман мехоҳам ки ӯ хуб таҳсил кунад ё ки хуб хонад. Умуман учиться ин маънои ёд гирифтан, омӯхтан, таҳсил карданро медиҳад. Ин сеюм луғате ки бо шумо дидем глагол буд. Анакнун чорумашро мегузарем. Чорум луғати мо ин глагол ҳаст. Ин низ ва глаголи плакат. Плакат ин гирья кардан. Мисол оварданӣ бошем, агар из-за кого она плакала. Из-за кого она плакала. Аз пушти ки вай гирья кард. Плакала яъни окончание а гирифт ба хотири он ки яъни она женщина, она духтарро дар назар дорад ва ба ҳамин хотирам плакала женский род аст. Хоб, панҷум луғати мо ин вот. Вот мешавад. Мисол: вот она мана ҳамин хел тарҷума мешавад. Мисол: вот наш дом. Ана мана ина хонаи мо. ҳамин хел агар тарҷумаи кӯчагӣ карданӣ бошем. Ва боз як мисоли дигар: вот наша новая квартира. Вот наша новая квартира. Яъни ина гуфта истодааст хона ё ки квартираи нави мо. Барои чӣ а гирифта истодааст окончание, яъни наша новая квартира шуда истодааст? Ба хотири он ки квартира ин женский род аст ва ба ҳамин хотирам ҳамаш окончаниҳои женский родро гирифт. Сифат низ яъни новая ин сифат аст, квартира ин исм аст, наша бошад агар ин ҷонишин аст. Ва чӣ хеле ки мебинед ҳамаш аз рӯи женский род тасвир шуд. Ба ҳамин хотирам ҳамин хел хонда мешавад. Вот наша новая квартира. Вот наша новая квартира. хоб, шашум луғати мо. бисёриҳо дар ҳамин ду луғат хатогӣ мекунанд. аввал якташро меомӯзем ва баъд дуюмашро. Ин вход.
вход ин даромадан мешавад. Даромадгоҳ, даромадан. чиқаре ки мебинем дар аэропортҳо дар ҳама ҷо вход, выход нависта шудагааст ва ҳозир входро мебинем. Мисол гӯем ки где вход в подвал. Где вход в подвал. Яъни ба подвал даромадгоҳ дар куҷост? Яъни даромадан ба подвал дар куҷост? Даромадгоҳ дарро дар назар дорад. ҳафтум луғати мо ин выход аст. Выход ин баромадан аст. Баромадгоҳ, баромадан. Мисол выход из комнаты нет. Выход из комнаты нет. Яъни баромадгоҳ аз хуҷра нест. Мисол где выход, ами саволи пештараро чи такрор мекунем. Где выход из подвала? Где выход из подвала? Яъни баромадан ёки баромадгоҳ аз подвал дар куҷост? Баромадгоҳ аз подвал дар куҷост? Анакун ҳаштум луғати имрӯзамонро мебинем. ҳаштум луғати имрӯзаи мо ин зарани ҳаст. Зарани маънои пешакӣ. Маънои пешакӣ ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад. Мисол овардани бошем агар я дам тебе знать заранее. Я дам тебе знать заранее. Яъни ман ба ту пешакӣ хабар медиҳам ёки хабар мекунам. Я дам тебе знать заранее. Заранее пешакӣ. Ва нуҳум луғати мо имрӯз ин вдруг. Вдруг ин ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад ногоҳ, нохост. Хоб мисол овардани бошем агар вдруг перед нами появился медведь. Вдруг перед нами появился медведь. Яъни нохост ба пеши мо хирс пайдо шуд. Нохост ба пеши мо хирс пайдо шуд. Вдруг перед нами появился медведь. Ва даҳум луғати мо глагол знать. Донистан. Яъни ин низ феъл аст ва маънои донистанро медиҳад. Мисол я очень хорошо их знаю. Я очень хорошо их знаю. Ман онҳоро хеле хуб мешиносам ёки медонам. хуб, умедворам ки дарси имрӯзамон ба шумо маъқул шуд. агар хоҳед ки мисли ҳамин хел дарсҳоро бисёртар кунем, ҳатман ба видео лайк монед ва фикри худро дар комментария нависед. албатта ҳар як лайк ва комментарияи шумо ба мо мотиватсия медиҳад, то ки бисёртар дарсҳои навро пешкаши шумо намоем. ва дар охир низ гуфтанӣ ҳастам, ҳатман ба курси мо номнавис шавед ва забони русиро дар муддати кӯтоҳ 6 моҳ бо худам шахсан омӯзед. ба ҳамаатон удаче.